Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Распродажа духтарако. Медонам ки интизор будед распродажара. Марҳамат, ҳоҷимашмода распродажаи грандиозни нишон метиҳем аз бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 7 дарвоза, 3 қатор. Марҳамат, рақамҳои савдогарам ҳастаи дар рӯи экран. Доставка ҳам дар дохили Тоҷикистон доранд ва ҳам дар ҳамаи шаҳрҳои Русия. Марҳамат, ана ино двойко распродажа штага ёз чандан? 150 сомон моли Турсия. Турецки двойка тамошобино бинен иқа хушрува 150 сомон. Беҳад хушру. Мана чанд та модель дора 150 сомони. На ҳеҷ ҷода ин нарх неста и двойко. Лекин ин нуқтаи савдода. Марҳамат, шумо метавонед ки аламхе двойкои фасона 150 сомони харидорӣ кунед. Ҳам доставка доранд, ҳам шумо метавонед омада ай пеш бинен борошона. Беҳад буракои хушру доранд. Марҳамат, двойка мепрсанд духтарои мо. Омадагай ба тройка анай нош. Двойкаи вилвет чанд сомай? 120 сомон двойка диден вилвет. Ҳамроҳи брюкшай бай? Ина тамошобино брюккачай 120 сомон гуфтен. Мана 120 сомон тамошобино ҳамроҳи брюкаш. Бинен чихе хушру, материалаш вилвет. Размер доранд, бо расветка доранд духтарако. Метавонен бо хичонда нависен, шумода сурат мепартоянд. Рақамҳои савдогар ҳаст дар экран. Ана турецки тунико чанд шидан? 100 сомон тамошобино турецки туничкои ира бинед чихе хушру. Ҳамаш узорои фасон дора. Марҳамат, качествошонам нағз. Нархаш мана духтаро 100 сомон. Иша бинен охе. Ҳамаш фасонак. Вязкошам хушру. Баъд моделошам аҳамиятед чихе хушруван. Биёен бо ай пеш бинен касоне ки анамхе распродажои арзон, распродажое ки борои хуб дошта боша гуфтеста будан. Духтаро биёен. Двойка бо омад. Ино чандан? Двойкои хушру духтаро 120 сомон. Мира бинен охе. Ина дарозшам двойкая? Ина дарозшам кензора диден духтаро дарозай двойка 120 сомон. Мана ишам ҳастай 120 сомони спорт стило. Анаи двойкои начос дорам доранд ваяш бе начос будан. Анаи намудош начос доранд. Начос дорш 150 сомон. ҳамроҳи брюкошон. Иҷада бо ҳаст инчунин куртои фасон платьё чандан? 130 сомон платьёи дарози хушру. Паёнтара кунен, болоша нишон тем. Ина духтаро қисми болоша бинен. Паёнтара анамхе. Беҳад хушру. Духтарако 100 чанд гуфтен? 130 сомон материалша бинен чихе хушру. Бо духтарако дар ҳеҷ ҷо мисол распродажа арзон намеша. Дар ино агар шумо чанд та чиз гирен бо скидка дора. Ин нархое ки мебинен бо аксия мешава, бо арзонтар пешниҳод мекунанд. 90 сомон туничкора бинен чихе хушруча. Мана манаи двойко ҳамроҳи брюкошон ҳастай 120 сомон. Бинен чихе нархи хуб. духтарако бе брюкош 80 сомон, двойкаш 120 сомон. Мана аз анами модель. Марҳамат духтарако. Ина балшмеркаям дорам. Балшмеркатон 150 сомон ҳамроҳи брюкшая? ҳамроҳи брюкуш то 60 будай диден спорт стила духтарако хушру. 150 сомон. Духтаракое ки балшмерка приста будан, марҳамат биёен аз пеш бо бинен борошон хушрувай. Ҳама распродажаошон нархош аҷоиботай. Баъд кардиган доранд. Кардигано чанд? 150 сомона бинен чихе кардиганои хушру. То 52 размер доранд. Ина моделакои фасонай. Марҳамат духтаракое ки боло пуш кардиган приста буден моделои хушру. 150 сомон ин мехакша бинен. Баъд жимпирои ангорка дорам безрукавко. Ино чанда? 130 сомони. Хушру духтаро. Иш 100 сомон, уш 120 сомон. распродажа бисёрай духтаро. ҳамаша мисол дар як навор нишон дода намешавад, лекин шумо метавонед
хучонда нависен сурат мепартоянд тона. И чандай? 160 сомон двойка бинен. Куртка двойка. Мана 100 сомон кати брюкаш. Мана двойка. 100 сомон ҳамроҳи бурюкшай. Аз ин некем кам мондагиай касе ки успет кунад духтаро. Ана касухай хушру чанд сом? 120 сомон коженкачара бинен чи хушрувай. Ана ин тоқа худаш 80 сомон. Нависам борас мо ҳамашон равон мекунем. Тамошобино як бор дигар такрор мекунем ки наворе ки ози диден аз бозори Корвон тарафи Тилобозор 7 дарвоза 3 қатор пешниҳод шуда буд. Рақамошам ҳаст дар рӯи экран. Касида дар кораи марамат нависен шуна. Тарако кардиганои фасон 180 сомон буда. Ина кардиганам интихоби зиёд доранд. Ина ози расветкоша нишонтон метим. Марамат метавонен ки бо мана бинен мехошон ҷудо мешава. Ана иша бинен бо ишам хушру. Хулоса бархатни вилвет материалаш 180 сомон мана мех дорак. Диден духтарако аҷоиб. Ёям акция рафтестай. И чанд сом? 200 сомон шудагия ира бинен. Палточаи хушру и қимат буд. Ози 200 сомонда шумо метавонед харидорӣ кунед. Ҷада бор бисёр доранд распродажаву чӣ тавре ки гуфтум рақамашон ҳаст дар рӯи экран духтарако. ёда нависен бо хучон шумода сурат мепартоянд. Инчунин духтарако анамихе турецки безрукавко бо омад. Аз ино тамом шуда буд. Бисёр духтаро омадан наёфтанд, дархост кардан наёфтанд. Ина бори навда бо омад. Инаи расветкаш новинкае. Размери то 60 аст. Нархшон 900 сомон ай духтаро и ваи тозаш. Качестваи якум сорташ. Ози паделка ба фикрам набромадай. Лекин амиам паделкаш ози меброяд дуруз пас. Ина духтаро бо нархи арзон 900 сомонда метавонед ира харидорӣ кунед. Баъзан ҷода ҳатто 1200 сомонам мефурӯшанд. баъза ҷода шумо метавонед омада хитон бо ай пеш бинен, муқоиса кунед, бозора гарден ки ҷое ки шумода сол фоида меёра амра харидорӣ кунед. Хулос ина се расветкаи хушру барои шумо овардагиянд. Касе доставка мехоҳад, доставка доранд. Бо шумо нависен, рақамашон аст дар рӯи экран, бо шумода сурат мепартоянд. Яке хушру моддаҳози ҳамиштагиай ҳаммада. Ана двойкои новинка духтаро нархои ин намудошон 200 сомонай ҳози бо 180 сомонарам дар давоми навор нишонтон метим. ира бинен чӣ гилакои хушру дорад 200 сомонӣ. Мана касе ки гирифтаняй нависен шуна то размери 60 ҳастай. баъд қадошунам хушруай. Мана бинен чӣ хушру гилакои фасон. инаиш фасон ира байша бинен рангша бинен духтаро чӣ хушруай. то 60 шумо размер меёбен. марҳамат каседа дар кораи 200 сомон. ана ин қисми болош бошад 180 сомон. мана ин моделиш бошад 180 сомон. модели пештаракаш савсшам ҳаст. ё чандай? ана баъд бо ҳаст двойкаи 230 сомон. тамошобино ина нигиндоро марҳамат хоҳен аз ини 230 сомонаям харидорӣ кунед. шумо нависен бо сурат мепартоянд то нахушру када. баъд метавонед интихоб кунед. расветкошон беҳад зиёдай. барои авай духтарако нависен бо дастурат хушру карда да вай мебинен. расветкоша ҳамаша мебинен ба ҳазур. 200 сомон, 230 сомон, 180 сомон. духтаро бори новинкара бинен. ино ами стилои дубайски духтагиай беҳад хушру абайни стил. нархш чандай? чандта расветка дора? 250 сомон чандта расветкаи хушру дора. якти дигашам ам хали гирдоша нишонитен. ира бинен духтаро тарзи духча. мана аҷоибот хушру. ами ҳамаш стилои турецки. материалошон чия? вилветая? вилветай. нархш 250 сомон бинен. нағзакакан хушру. инаи моделу чандан? анаи касе скромно мехоҳа инаи намудоша бинен 180 сомон то 60 размер ҳастай. марамат рақамошон аст бо шумода сурат мепартоянд. ана баъд двойкои новинка омад духтаро бинен стилша хушру. нархш чандай?
250 сомониай мана чанд та ранг дора касе мехоҳа суратам мепартоянд бо дигар расветкоша марҳамат нависен 250 сомон материалш хушрӯи бадай духтаро ҳеч намешава инчунин анаи хел двойко омадагиай киртаву безрукавкача бинен безрукавкаш кожаниай нархш чандай 300 сомон модели фасон духтаро анаи бо расветка дора диден чихе расветкои хушрӯ дора 3-4 расветка дора ина бо шумо метавонанд ки нависеншуна бо ҳамаша пурра суратоша мепартояндуна тамошо када интихоб кунен анаи шабинен бо иш чанда анаи моделош боша 250 та 230 сомона метиянд аз инам расветко ҳастай бинен расветкои бисёр доранд чӣ тавре гуфтум бо нависеншона шумода сурат мепартоянд духтаро анаи модел бо капшондоршам омадагиай марҳамат ишам ами 230 да метияна то 230 сомона метияна двойкои юбкагӣ бисёриё пурсида буданд мана инамино ҳамаш двойкаянд то 230 сомона метиянд беҳад хушрӯча баъд кирта дорана киртои фасон и киртоо чанд шидагиай мана 350 сомона киртоо доранд 330 сомон да метиянд духтаро мана иша бинен чихе хушрӯ 280 сомон фасон ёша бинен бо ёш чандай 350 сомон и моделш диден духтарако фасони бадай чанд та расветка дора ина интихоби киртоошонам хеле зиёдай марҳамат шумо бо бинависеншона ино ҳамашон суратон мепартоянд ҳамаша мана аҷоибот хушрӯ марҳамат духтарако кирто бо арзон мешава нависеншона баъд кожани доре на кожанка бисёриё мепурсанд ина бинен кожаниёшонам бисёра интихобош нархошон чандай ёра мана турецкиянд духтарако якм будагиш 420 сомон анаинош бошад 400 сомони бинен дарози хушрӯанд сифатои хубш 400 сомон марҳамат шабинен аҷоибот фасон ҳамаи расветко ҳастай ҳамаи модело ҳастай шумо нависеншона бо шумо да сурат мепартоянд инош чандай и моделош мана ишам то 400 метиянд сафед ча диден и сафед боша 300 сомонай авай меқдор чӣ анао меқдоршам 300 сомон духтаро арзон шидагиай марҳамат надиден кожанкои калташам ҳаста ино чанда 300 сомон диден турецки 300 сомон аз ин расветка доранд диден сиёҳ анаи намуд расветка иш бо дарозтар будая и чанд смай мана и плашовкая 250 сомон ина миёмаш плашовкая на ина плашовкошон 250 сомони духтарако мана пиджакшам ҳаста пиджакаш чанд сум анаи пиджако 300 сомон сета расветка дора расветкои хушрӯ мана материалошон спандекс духтарако дар бораи пиджако метавонен нависен дар ватсапшон суратошона мепартоянд интихоби борошон хеле бисёрай мисол ҳар якташа дар ин навор ба фикрам хушрӯ тамошо карда наметавонанд лекин шумо нависеншона сурат мепартоянд 250 сомон анаина вайш моделш ина болора бинен қисми болодам ҳамаш ами кожанкои ҳозира алакай сезони амино шидагиай мана турки кожанкои беҳад хушрӯвардиянд иша бинен 380 сомон духтаро аҷоибот ина расветкоша бинен 380 смара ина ино чандан 250 сомон коричневый. Ага, 250 сомон сиёҳу коричневый? Ин сиёҳ боша агар ана инча бо пробидан ибон модели лафита. Ага, коричневый 250 сомон, ана сиёҳа бинен духтаро, чихе фасонош хушрӯ и 400 сомон будай духтаро. Ина қисми қафоша я бор дигар нишон тиен. Ина қафош, мана аз қисми пеш 400 сомон. 250 сомон. Ина детаи аввал 250 сомон.
خلاص دخترها براشون بسیار خوشروی همه‌شو برای شما آوردگیان انتخابشون خیلی و خیلی زیاده ببینید اینجا هر نموده کتوی خوشرو دارن خالات دارن دویکا دارن اینم خیلی جیمپیر و کاردیگان دارن دخترها مانا بیاین با آیپش بینین با چی طوری که گفتم شما نویسین شونا همه‌شو یورش مودا صورتشون هم میپرتن کرتای بازوی دارن این کرتای بازوی تون چنده 160 سومون مدلای نوینکای دخترو مانا اینای 250 سومون دخترو کاردیگان و یا کرتای دویکای 250 سومونی مانا راسветкаш خوشروچا خلاصه دخترکو براشون بهت بسیار از امیر از پرداژ سر کرده تا مدلای نوینکای جاش ما پیدا میکنین با نرخای ارزان خلطای نچوس دار نرخش چنده 200 سومون خلط ببینیم فسون از اینا با راسветка دارن شما نویسین صورتش میپرتوین راسветка را کدام انا بعد کاروتکی پلاشوفکو هستای مانا این کاروتکی چنده از اینا درازاش نشون دادم اینا با کاروتکی هم دارن 250 سومون اینم راسветка دارن باری تورецکی 250 سومون دخترو مانا Болода на жемпиру ҳастен, аксар аз мо шаравон мекунем без рукавка жемпир. Ай чанд сум сар мешава? Ина двухстороннюмона арзон кардем, 250 сомонӣ кардемшон, 350 будан ду тарафан беостино. Ана жемпира ку боша 250 ям бо арзон мешаванд. Духтаро, жемпирора ҳамаша арзон кардагиян, иҷада нигоҳ кунен двухсторонӣ ям доран. Мисол ду тарафа мепӯшен, баъд алпака доран, ана ино беҳад хушруван. Ира чанд каден? 480-500 будан, ҳозир 400 сомонай. Мехиш симмат мешавад. 480-500 сомон буд, ҳозир арзон шид духтаро, мехиш ҷудо мешава. 400 сомон шидагия? 400 сомон шидагия, аз ин сафедам доран духтаро. Мана. Хулоса шумо нависен шуно бо сурат мепартоян. Ана баъд курткои оригинал аст тамошобино, марҳамат, мехиш ҷудо мешава. Нархшон чандай? 1000 будан ҳозир 750 сомон скидка кати шумода пешниҳод мекунанд. Марҳамат, метавонен омада бинен. Анаи двойкаву куртаҳои вязани ҳамаи ҳамуно арзон шудагиаи духтаро. Марҳамат. Мана. Хушру. Вайра чанд каден куртора, туникора? Курта, туника ҳамаш 200-230 намхи нархҳои хушру шудагиаи. Марҳамат, биёен борошон хеле ва хеле бисёрай. Ҳар рӯз бо бори новинка меорам, бор аз продажа бисёр доранд духтаро. ин нуқтаи савдора як бор дигар такрор мекунам. Дар бозори Корвонай тарафи Тило бозор. Мана, тарафи Тило бозор 7-ум дарвоза 3-ум қатор. Биёен духтаро, марҳамат.